Samsung A25 модель, яке аз моделҳои беҳтарин ва яке аз моделҳое ки бисёри баъд соли 2024 фурӯхта шуд. Телефона коркуниша бародарон нишон дода мегзарем. Телефон дорои 6 гигабайт оперативка ва 128 хотира. Нархаш 18000 рубл ва хотираи 8 ба 256 20500 рубл. Коркуниша бародарон чӣ хел дидеста? Коркуниш беҳтаринае. Оиди камера, оиди ҳамаи характеристикаош хуб ва нағзай бародари азиз. Бисёриҳо медонанд ки телефонҳои компанияи Samsung ҳозир лидеранд, яъне ай ҷиҳати хубиш, ай ҷиҳати качествоаш бародаро барои ҳамин телефонҳои Samsung бисёртар харидорӣ мекунанд. Телефонҳои мо бародари азиз фақат нав, пачка 1 сол гарантия доранд. Дар дуни телефон бародаро як сими қоқай тамом, дига ҳеҷ чӣ надора барояш ки коробкаш борик омадаст аз ранги iPhone, ана дига чизоша туҳфа метиҳем. Блок питания, защитни стекло ва чехолша туҳфа мекунем. Номеро барои тамос бародари азиз дар поён ҷойгир шудагиянд. Чӣ саволе доред занг зане. Авиакасса ҳам дорем, билетҳо бо нархҳои дастрас. Худо нигаҳбон.